ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класса кисечка объёмни соли бароишаш 1998 солаке судишвориш мега бензини холиасе гази таги несте. Объём мотор 2 литра, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хубе беҳтарин қарор дорад. мошин мега пон худ элегансия ки сайстани беҳтарин 4та балонои пачка, 4та диска, 4та электропакет, салон тоза, мошин мега як даст гаштага бадрон. Айму вагон мега гирифте, мошин мега тоза дасти як одам дай. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 63000 сомония ки боз мега камтар дига муомила ва савдо мекунем. дар назди капоти мошин беҳуда мега занг назанем, фақат савдош дар назди капоти мошин. мошин мега як даст гаштага мошин 100% тоза, ҳама чизои раднои шай. марофат карда то мехаред, дига маълумота аз рақамои поёмда гирем. фақат лайк будана фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии Сайбадрон Toyota Corolla аст ки европейския мегад соҳибшон соли бароишаш 2009 сола ки судишвориш мегад бензин газ ҳардаш кор мегад. объём мотораш 1.8 литри дуэла мегад. дӯстони азиз, ҳамхи мотор коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад кондитсионер мегад кор мекунад, нарӯшка мегад камтар кор дора мегад, яъне ки камтар расход дора. 4та балонои 70%, 4та дискаҳои худаш, 4та электропакет, салон тоза, яъне ки мошин сода мега фақат як краска нарӯшка кор дора мега, камтар расход мекунен. мошин дар ноҳияи ёвони айни ҳол нархаш 55000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. фақат мега савдоша мега дар назди капот гап мезанем мега соҳибшон, яъне ки ба телефон умуман савдо намешавад. дар назди капот биё бин мега баъд савдо мекунем мега аниқ савдо дар пеши капоти мошин бардорон. агар шумо ҳама хел мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бардорон, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо васаб рӯя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама донем. фақат лайка фаромӯш накунед, як дун лайки бепула монед. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Mercedes-Benz C-класса ки навсечка аст ки европейския мегад соҳибшон соли бароишаш 1996 сола ки судишвориш мегад бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега электропакет дорад, мега гази евра шуда, танировкаш мега бучидага, мошина мега ишам як даст гаштага мега соҳибшон. мошин мега як даст гаштага, 4та диска, 4та балонои 70%, салон тоза, раднои краска, 4та полни худ электропакет, мошин мега тоза мега, мошин мега ягон расход надора бардор. хай бо дига маълумотча аниқ када мегирен. ин мошинам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 45000 сомония ки боз мегад муомила ва савдои хуб мекунем. дар назди капоти мошин мега беҳуда занг назанам, мошин мега тоза. ҳай ҳаме хел маълумот соҳибшон ба мо фаҳмондага бардорон. ба кадоми шумо агар мошинчаи арзон ки лозим боша сечка марамат, метавонед ки дигар маълумотча аз рақамои поёмда гирем, марамат занг занем, лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатии Сайбадрон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2010 сола ки судишвориш мегад бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4та диска, 4та балонои 60%, 70% мехи гидета, яъне ки салон тоза, кондитсионер, электропакет, кожаи салон, магнитофон, мошин мегад 100% камбудиша гуфтагӣ нест. Сайбадрон хай бо дигар маълумотша мегирен. мошин мега тоқа сум дар кора мега вариантҳои алиши умуман надорад, тоқа вариантҳои сумкати. мошин дар территорияи Душанбе дӯстони азиз нархаш 65000 сомония ки дигар маълумоти пурра мега телефон карди фақат одамони харидор, яъне ки кадоме мехоҳад аз пеши капот мега боз гап мезанем, яъне ки ба телефон арзон карданша гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, дӯстон марамат хай дигар маълумотша мегирем. фақат аз шумо хоҳиш лайкотро мондан, агар лайкотон суси ба дӯстони азиз ки дастгирӣ кунем чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментари нависед. мо албатта мошинаи гуфтагии шумо дар видеои оянда ҷудо карда мегирем. фақат дастгиритонро фаромӯш накунед, фақат аз дасти шумо дастгирӣ барои мо.
мошини фурӯши навбатӣ аз сайбадрон Daewoo Nexia аст ки свети сафедаш соли бароишаш 1996 сола ки судишвориш мегӯяд бензин газ ҳардаш ҳаста кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 балонош мегӯяд соҳибшон пачка мегӯяд 4 дискаҳое ки молодёж мегӯяд хадавои кадаги аст мотор мегӯяд дуд намекунад мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ 100% мегӯяд соҳибшон мошин дар тариторияи душанбе бардор нархаш 12000 сомония ки кадоме ки мехарад мегӯяд аз пеши мошин мегӯяд камтар дига арзон мекунем маълумотои пурра мегӯяд телефон кати соҳибшон раднои краска магнитофон салон электропакет ҳамаш соза ки срочно мегӯяд сомонар кунад маромат хай дига маълумот аз ҳамин рақами поён нагиред фақат одамони харидор агар ки мошин нафрӯхта бошанд метавонед ки савдо карда гирен агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира магазин мағоза гов мол чизе ки барои фурӯш бардоред метавонед ки пурра маълумотош қатъи суратош роя кунед мо фурӯшда реклама додем дар видеои оянда мошини фурӯши навбатӣ аз дӯстони азиз Opel Astra J аст ки дар кузуфи караван чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш мекардед ки Opel Astra J караван мо намина бари шумо омода кардем соли бароишаш 2000 сол аст ки судишвориш мекунад бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 диска 4 балонои 70% салон тоза электропакет яъне ки мошин раднои краска мошин мегӯяд 100% срочно мефурӯшад номеро транзит мошин мегӯяд дуруни шаҳр гаштага мошин айни ҳол дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад нархаш 40000 сомония ки савдо муомилааш дар назди мошин фақат одамони харидор яъне ки муомилаи хуб дорад бардор нашод ҳуҷҷат хадаво ин чиза ягон маълумот аст яъне ки мотор патор салон аккумулятор ҳамаш нава мега мошини тоза гаштага дасти як одам дар бардорон ба кадоме шумо агар маъқул ки боша ягон маълумотшо нафаҳмида бошед метавонед ки дар рақамошон занг занед пурра карда дигар маълумотша гиред марҳамат мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстон аст Opel Hatchback аст ки соли бароишаш 1992 сола ки судишвориш мегӯяд бензин газ ҳардаш аст кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой яъне ки экономи камасраф коробкаш механика аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ ҳастаи соҳибшон мошин мегӯяд яъне ки чӣ хел ҳолаташ миёна мегӯяд яъне ки 100% салоншам тоза магнитофон раднои краска мошина хай камтар краскаш лакш безеб шуда ки хоҳем лакш мезанед балонош мегӯяд нормали 50% дискаҳои худаш яъне ки мошин дар ҳолати кория мошин дар шаҳри бохтари айниҳол яъне ки шаҳри қурғонтепа нархаш 12000 сомония ки боз мегӯяд кадоме ки мехарад биён мегӯяд пеши капоти мошин бо гап мезанем савдо мекунем 12000 сомонӣ бардорон хоб кадоме то ки харидор бошед марҳамат дигар маълумотша аз рақамои поёнда занг зада гиред мошини фурӯши навбатӣ аз сайбадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка объемни соли бароишаш 1998 сола ки бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1.8 литра коробкаш механика аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин 4 балонои 80% 4 дискаҳои рамашка тонировка мега ҳаста 1 сола ҳуҷҷат яъне ки ҳамаш 100% мега салон магнитофон раднои краска ҳамаш мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошинам инам дар шаҳри бохтари айниҳол яъне ки шаҳри қурғонтепа мошин мегӯяд соҳибош нархаш 64000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем вариантҳои алиши ҳам аст мега он кемери кати мега кемери д боша мега алиш мекунем тоқа кемери д кати бардон алиш мешавад кадоме ки дигарша мехара мега сумкати дигар вариантҳои алиши ғайри кемери надорад марҳамат хай дигар маълумотша гирем ҳуҷҷат 1 сола тонировка салон тоза ҳамаш кагнадай марҳамат дигар маълумотша аз рақамо поёмда гирем фақат одамони харидор мошини фурӯши навбатӣ аз сайбадрон Opel Vectra A аст ки свети намхели вишнови свети улучагӣ соли бароишаш 1991 сола ки судишвориш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд 4 балонои 80% 4 диска 7 моҳи дига ҳуҷҷат яъне ки хадавои дорад мошин мегӯяд вариантҳои алишам аст ягон караван боша мегӯяд болоиш сум метем ягон каравани соз боша мега болоиш сум метем мега алиш мекунем мошин дар ноҳияи шаҳри тӯзаи айниҳол нархаш 13000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомила дорад ки магнитофон раднои краска ҳамаш 100% кора ҳуҷҷат хадавои кадагӣ балонош 80%
диска поли худ молодежь набадрон нархаш арзона боз мегӯяд арзона мекунем. ба кадоми шумо дӯстон агар маъқул бошад мехаред маромад дигар маълумот шакарем ҳамин як дона сурат дошта метавонед хай дигар маълумота гирем. мошини фурӯши навбатии сайбардро ваз 21012 ҳаст ки мошини молодежни ваз 21012 соли бароишаш 2001 сола ки сӯзишвориш мегӯяд бензини холӣ аст, яъне ки топлива тоқа бензин ка гаштагай газ надорад. объем мотораш 6 литри простои коробкаш механик аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балонаи соза мегӯяд, яъне ки 70%, салон тоза, дискаҳои худаш, раднои краска, магнитофон ҳамаш 100% мегӯяд мошин мегӯяд молодежна, яъне ки мошини состоянияш беҳад хуб аст. хай кадом то ки нафаҳмидем бо маълумот пураша аз соҳиби мошин мегирем фақат барои одамони харидор да. мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол нархаш 15000 сомон ки боз мегӯяд дар назди капоти мошин савдо ва муомила номерошам транзит да. маълумот хай кадом то харидор бошед дигар маълумотша метавонед гиред. мошини фурӯши навбатии сайбардро Mercedes-Benz C-класс SHK объёмни соли бароишаш 1998 сола ки бензин газ мегӯяд ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литра, коробкаш автомата. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор мегӯяд 100%, 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балонаи 70%, салон тоза, электропакет, магнитофон, раднои краска ҳамаш 100%, нашод танировка, ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ неста, нашод кондитсионерам ягон маълумот нест сайбардро. ба кадоми шумо хай ки маъқул аст узр зиёд ки як бор занг зада аз худи як мошин мепурсед ки аз соҳибашон барое ки баъзе маълумоташа пурра роҳӣ кардагӣ нестанд. инаш аз мо вобаста нест сайбардро. мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол нархаш 62000 сомон ки боз мегӯяд дар назди капоти мошин савдо мекунем. аввал бинем мегӯяд баъд савдои хуб дорад. маромад хай дигар маълумот пураша аз рақамҳои поёнбуда гиред. мошини фурӯши навбатии сайбардро Lada Priora аст ки соли бароишаш 2012 сола ки бензини холия мегӯяд сӯбишон газ умуман дагӣ нест. объём мотораш 6 литри простои коробкаш механик аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та балонаи пачка, салон тоза, электропакет, ҳамаи чизҳои замонавиша дорад ки мошин мегӯяд беҳад тоза ки 2012 сол аст сайбардро. яъне ки маълумот бисёре баъд ҳамаша мо гуфта наметавонем. хай кадомто мехарен қадчон алоқа карда бо мепурсед фақат барои одамони харидор dabardorам. мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол нархаш 41500 сомон ки боз мегӯяд, яъне ки муомила мекунем мегӯяд бисёри баъд не камтар дигар арзон мешавад. мошин беҳади баъд яъне ки тоза мегӯяд солшам соли нав аст. мошин яъне ки дасти як одам dabardorам. кадомто ки мехаред маълумот рақамошон аст метавонед алоқа кунед дар шаҳри душанбе. рақамошон аст дар поини видео. бардорон агар ки шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ, мошини майда, калон, хона, замин, квартира дошта бошед барои фурӯхтан дар номери имо васаб партоем дар видеои оянда фурӯш дар реклама мебинем. ин буд 12 мошини фурӯшимо. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.